فصلی با پرنده جنتی باید برید کردن جنتی در مورد اختصاصی کد جنتی مورد بررسی قرار داریم. معلوم باش در رفت فصلی که سوچوانده کردن جنتی در مورد کد جنتی پورا بر خودش اختراع و کارش پشیمان میباشد. من دعوتی یاردمچی پرокурор нои Сумни шаҳри Душанбе Кабирзода дар мурофиқи ошкори шуди дар толиқи суд 11 ноябри соли 2017 нашарани ҷумлаи Кӯҳистончорумии Амри 78 сол сани таваллудзода ва сокини шаҳри Душанбе хиёбони ҳозирки бинои 66 ҳуҷраи 4 миллаташ узбек таҳсилоти миёна муҷаррад бо модди 24 Кодекси ҷиноятии Торисton пешбинишударо баррасӣ намуд муайян кард. Таҷрибаи хулида Саттарна бо гариб ба даст овардани даромади хонаи ҳукуматӣ воқеъ дар тироғи шаҳри Душанбе хиёбони рӯдаки бинои 66 ҳуҷраи 4 ба иҷро гирифта ончо шароит фароҳам оварда хонаро 94 хонаи назиро ба ҷой гузорид барои алоқаи ҷинсӣ намудан пешниҳод мекард. мутобиқ бандҳои 2 ва 3 моддаи 6 Қонуни Ҷумҳурии Торисton дар бораи авт аз 29 октябри 2014 сол таҳти рақами 1130 бояд ба ҷиноятҳое ки то рӯзи мавриди амал қарор додани қонуни мазкур аз тарафи шахсоне дар модди 2 ин қонун пешбинӣ шуда собит гардиданд. инчунин нисбати шахсоне ки қасдан ҷиноятҳои начандон ва нисбати бо модди 32 Кодекси ҷиноятии Торисton нисбати шумо қатъ карда шуд. мазмунаш ин ки Қонуни Ҷумҳурии Торисton дар бораи авт аз ҷумлаи ҷаноби олӣ бо пешниҳоди ҷаноби олӣ пешниҳод шуда буд ва санаи 29 октябри 2014 сол қабул шудааст. нисбати шумо татбиқ шудааст ва шумо аз ҷавобгари ҷиноятӣ озод карда шуда пешбурди паррандаи ҷиноятӣ нисбати шумо қатъ карда шуд.